салом алайкум дӯстон ва тамошобини ҳамешагии сомонаи Далер офисиал. Ирӯз 27 октябри соли 2023. ирӯза навор фақат оиди Opel, Mercedes ва дигар мошино баъри шумо тамошо кунед. Дар ҳамин навор лайкора монен, ба канал подписатсия кунед. Кадом мошине ки дар реклама дидесен, ҳаминора мо дар навор мондагием. бардор азиз, хулоса бе ягон фанду фиреб. барои реклама рақамо мондагием: имо, WhatsApp, хона, мошин, замин, квартира, умуман чизе барои фурӯшо реклама боша. Агар равонаш кунем, мо дар навори баъдина ҳаракат мекунем реклама карда кори шуморо осон кунем, бифурӯшем. хулоса дар канал подписатсия мекунем, наворда лайка мемонем, дар комментария менависем ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар лозим ё ки маъқулай. мо аз рӯи комментария навор мекунем баъри тамошобино. хулоса элона тамошо кунен, дар як ҷои бароҳат нишинен, ҳамун лайкотона бизанен, далчи мо навора сар мекунем ба ҳамаи шумо тамошои бифароғат. мошини фурӯшӣ якум дӯстон азиз, Opel Astra F қабул кардем баъри шумо. мо барои шумо гуфта навор мекунем. бардор азиз, солиш 1997 дар Истаравшан бо нархи 39000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳамин состояние, ҳамин ҳолат, сӯзишвориш бензини газ дар кузофи универсалне, авио мотор 1.6 литр, коробка передачи механика. мошин тоза, задагӣ пусидагӣ надорад, чашкаҳош нав, кафидагӣ варид кардагӣ нест, ходовой 100%, мотор 100%, салон кожа тоза 100%, мошин адуше. хулоса берас худай ҳай мекунӣ. хоб гази бензин қатъи кор мекуна, камбудӣ надорад. ягон савол шид, номеро ёки рақамода занг занен, метонем саволода ҷавоб дем. мошини фурӯшӣ дуюм дӯстони азиз, Opel Astra F. шумо дидестен дар рӯи экрани телефону компютерои худатон. солиш 1993 дар Кӯни Бодом бо нархи 23000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузофи седан, краскаи сирх, авио мотор 1.4 литр, коробка передачи механика. бародарои азиз, лайкотона бизанен, навора паҳн кунен. мо шумо гуфта навор мекунем, хулоса моро дастгирӣ кунем. бародарои азиз, рости наворои моро 5000-6000 одам тамошо мекунен. нигоҳ кунен, ҳаминҷа 100-150 та лайк. касе ки медроя ҳамин наворда ҳамун лайки ки дар тарафи дасти чапай бизанен, далчи тамошо кунен. коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. техосмотр 9 моҳа бо камтар дига арзон мешавад. алиш намешавад, варианти алишӣ надорад. мошини фурӯшӣ сеюм, бардор азиз, боз як дона Opel Astra F. солиш 1995 айни ҳол дар бахш қарор дорад. мошин тарафҳои Қурғон 12000 сомонӣ нархш меган. сӯзишвориш бензини газ дар кузофи седан, зелёни краскаш. ин ҳамин ҳолат дига. бачаҳои азиз, худотон метонен оиди мошин барои гирифтани маълумоти муфассал рақамои 934 занг мезанед. мотор 1.6 механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. то моҳи январ ҳуҷҷат дорад. срочна фурӯшӣ, занг бизан, муомила мекунем, боз меган. ҳамин қам маълумот дӯстон азиз, ягон ҷои дуруғу фиреб нестай. мақсад мо ҳамин системаи мошинро пешниҳод кардем, ҳамин як нафар ду нафарам боша, соҳиби мошин бишавад, як аз дигар мошинша бифурӯшад. фақат дастгирӣ кунем. бардор азиз, солиш 95 32000 сомон маромат кунем. мошини фурӯшӣ чорум, Astra H Opel. солиш 2005 45000 сомонӣ нархш, айни ҳол дар ваҳдат қарор дорад. дар кузофи хетчбек, свет сия, объем моторш 1.6 литр, коробкаш механика. сиденияш тозааки хушро. масъалаи краскаш вазъиятш безеб нестай. ҳолати мошин хубай. 45000 сомонӣ фурӯхта мешавад. алиш намешавад, варианти алишӣ надорад. касе ки мехарад срочна сум лозимай, боз муомила мекунем. ҳамин қа маълумот дӯстони азиз мо дар равон кардан. ҳолати мошин хубай. шумо агар ҳамхина хона, мошин, замин, квартира дошта бошен, барои фурӯшу реклама кардан метонен дар имо, WhatsApp мо муроҷиат кунен. ҳаракат мекунем, вақт ёфтем, шумо ҷавоб метем, кори шуморо осон мекунем, суратотонро қабул карда рекламаш мекунем иншоаллоҳ.
ماشین فروشی نوبتی اوپل وکترا A سالش 1995 قرار دارد در شهر توز. 23000 سومانی نرخنامش است. همین سستانی همین حالت. سوزشوارش بنزین گاز در کوزیفی سدان ای ماشینچا. کراسکش هم توزاکی خشرو. در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. حالت روش ای ماشین خلاصه. موتورش 1.6 لیتره. коробка передачи ماشین مکانیکه. 12345 کیلومتر пробегша мода иҷода нависта қайд кардагиянд. срочно ба тамоми саволҳо метавонем ҷавоб батем. мега рақамҳои соҳибаш ҳаминҷа 552 муроҷиат кунед. боз аз ҳолу аҳволи мошин хабардор бошед. баъд рафта мошина иншоалло харидориш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастанд нафароне ки хоҳиши харидории мерседес доранд. мақсад бенз V124 пешниҳод кардем. солаш 1990. айни ҳол дар бохтар мошин қарор дорад. бо нархи 24000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензин дизел дар кузифи седан. ранги сафед. ҳолати хуб. объем мотор 1.8 литр. коробка передачи механика савдо мешавад. мошин дар шаҳри бохтар. бари тамошобинон марҳамат кунед. солаш 90. лайкотона намонда бошем бардори азиз. касе ки моро тамошо кардестен хуш ба ҳоли ҳаматон. ҳамин лайкора монен дар ватсап ҳамон бардорие ки мошинхар ҳастанд равоншон кунед. шояд ки онҳо ҳам ягон мошини соз биёванд. иншоалло хуб мешавад. мошини фурӯшии навбатӣ Nissan Sefiro қабул кардем. рости чанд навори буд ки мо Nissan-ро навор накарда будем. пешниҳод накардем. солаш 1997. айни ҳол дар душанбе қарор дорад. бо нархи 22000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузифи седан. мотор 2 литр. 123456 километр пробегша қайд кардан. коробкаш автоматика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат. хадавои ҳама 100%. харидори аниқ занг занад. боз муомила мекунем. даруни мошина нигоҳ кунед. берунша худотон дӯстони азиз дидестен. рости ҳаррӯза навор мекунем. меҳнат мекунем. меҳнатро қадр кунем бардори азиз. ами наворро имкон бошад паҳн кунед. бо беҳтарин кор мешавад. мошини фурӯшии навбатӣ Toyota Mark D. солаш 1997. мошинча тозаки хушроҳакай. 28500 сомонӣ нархаш. айни ҳол дар душанбе қарор дорад. рақамҳои вавилон барои муроҷиат кардан метавонед зангшон занед. сӯзишвориш бензини газ дар кузифи седан. мотор D. коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. алиш намешавад. вариантҳои алишӣ надорад. фақат сум дар корай. мошин дорои 4 баллони нав. аккумулятори нав. задагӣ пусидагӣ умуман надорад. ҳаминҷа қайд кардагиянд. баъзеҳо рости дар комментария менависанд ки шумо мегӯед ки мошин навай пусидагӣ нест. солаш 92 93. хай бардори азиз мо дар хел равон мекунанд. мо ай пеши худмон фақат чизе ки равон кардан мехонем. мошини фурӯшии навбатӣ Hyundai қабул кардем. Santa Fe. солаш 2002 сол. мошини калонай бошинои баланд. нархш боша 35000 сомонӣ. дар амо тарафҳои рашт мошин қарор дорад. сӯзишвориш дизел дар кузифи минивен. хай рангша дидестен. даруни мошина нигоҳ кунем бардор азиз. худотон баҳора битембар. объем мотор 2 литр. состояни мотору аккумулятора дили ҷигара. хоб даруни мошина дидестен худотон. коробкаш механик. мошин ҳуҷҷатош тамом шудагӣ. обшам баланд мешавад. барои ҳамин причинаш нархаш паст кардем. маълумоти бештар тавассути телефон. якчанд камбудӣ доштай камбудиша гуфтанистон азиз.
ماشین فروشی نوبتی واز 2106 سالش 1994 در جبور رسولوف همو طرفوای نرخش 14000 сомонӣ. 36 бензини газ дар кузови седан, мотор 1 литр, коробкаш механика, савдо дар пеши мошина. Бародари азиз, касоне ки мошинхари аниқ ҳастен, амун нафарое ки моро аз TikTok ва Instagram тамошо кардастен, мо канал дорем дар YouTube, метавонен дар YouTube тамошо кунед наворои моро. WhatsApp да муроҷиат кунед, рақамои 931 07 99 WhatsApp моай, тарамиро экранш моай. برای реклама кардан метавонед муроҷиат кунед, фақат дар WhatsApp нависед, занг назанед. инҷа рақамои 928 82 32 32 рақамои ами ваз 2106 ай. ами рақамода барои мошин занг занед. хулоса боқӣ дар амони худо. и ҷанавор ба охир мераса. лайкотона монед, чанд қариб боша, дастгирия фуромӯш накунед.